Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, дар ҳар як видео мерасонем ки нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, чуноне ки барои мо хело ҳам муҳим аст. Хоб раҳмати камон барои диққато то охири видеоро тамошо мекунем дӯстон. Хонаҳои фурӯшӣ аст дӯстон. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Рудаки, Ленский район, назди ҳукумати ноҳия, ана ҳукумати ноҳия дӯстон. Мактаби се тараф бошад, як мактаби русӣ дигар дар инҷо дӯстон. Бозори давлати Зафар болотар дӯстон. Хонаи фурӯшиҳо ду хона аст дӯстон, як то якхонага, як то сехонага дар ан ҳамин бино ҷойгир аст дӯстон. Ана инҷа офисашон, метавонед ба офисашон муроҷиат кунед дӯстон. Номерҳоро мемонем дар поёни экран. ҳозир рафта хонаҳоро нишон метаҳем дӯстон. Нашуд реклама дар номерҳои поёни мо муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама навор кӯмак мерасонем дӯстон. хоб бино аз 6 ошона иборат аст. хонаҳои фурӯшии мо дӯстон, як тоаш дар 4 ошона, як тоаш дар 6 ошона қарор дорад дӯстон. техпаспортҳои ин хонаҳо тайёр аст дӯстон. дар ин ҷо бошад як бинои дигар котлован аст. офисро нишон додем дӯстон, номерҳоро мемонем. метавонем ки аз котлован хона гирем дӯстон. ана котлован. айни ҳол уже якум ошона рафта истодааст. хоб, меравем ба 4 ошона дӯстон. хоб дӯстон, ба 4 этаж баромадем. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин ростаки мешавад. айни ҳол главни дарша стимат кардагиан. ана ҳамин хонаи якуми мо дӯстон, се хонага. метавонем ки ду хона кунем дӯстон. ду хонага, се хонага кардагиан. шумо метавонед обратно ду хонага кунед дӯстон. хоб, нигоҳ кунед. инҷо бошад ҳоҷатхона, душевой, якто хона, дуто хона. анаиш сеюм хона дӯстон. инҷаш бошад ҷои кухня аст дӯстон. агар ки хоҳед ки духонага кунед дӯстон, инҷо ҳоҷатхона меистад, ванна меистад, инҷо кухни мешавад. кухни тризаҳош аз тарафи мактаб. инҷо кухни меистад, як кухни калон. ва ин хона ҳам меистад, якум хона. шпаклёвка кардагиан дӯстон, чизои электроник зарондагиан, коробка маробка ва сантехникӣ обам кардагиан. ана ин хонае ки дуюм хона мешавад дӯстон. инҷоро мегирем дӯстон, зали калон мешавад. ду хонага кардани бошем, як хона меистад. инҷо то охирша хона мешавад. инро убрат мекунем дӯстон. инаш дагаварной мебошад дӯстон. метавонанд ки хичон карда диям дӯстон. ҳамин кухни ба ҳисоб се хонага аст дӯстон. ҳамин кухниро мегирем ва ду хонаи калон калон мешавад. кухниам калон дар он ҷо. 53 квадрат аст дӯстон. 51 квадрат бахшиши зиёд. 51 квадрат дар 4 ошона. нарх навошад дӯстон, дар поёни экран мондагием. боз дар охири видео гап мезанем дӯстон. мебароем ба 6 ошона. хоб дӯстони азиз, ана ба 6 ошона баромадем. крайни этаж. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. дуюм хонаи фурӯшимон дӯстон. ростаки калидор мешавад. шкатураш кардагӣ. дар ин ҷо душевой, ростаки калидор
тарафи пентхаус мешавад. Инҷо як хона, якто хона буд дӯстон. Тризао аз тарафи пентхаус 35 квадрат аст гуфтем дӯстон. Инҷо бошад кухня. Система электроник ҳамаш гузарондагиам дӯстон. Пентхаус дӯстон метавонед аз ана ҳаминҷо маҳкам кунен. Ин тараф мақсад территорияи худатон мешавад. Инҷо бошад тарафи роҳ, беши шоҳроҳи Калон. Аз ин тараф гуфтем ки мактаби Русия аст дӯстон. Аз ин тараф мактаби се. Дӯстон мактаби се назди ҳукумати ноҳия. Инҷо ҳам дӯстон метавонед аз пеши анамо триза маҳкам кунед. Мақсад роҳ агар ки хоҳен роҳ ҳаминҷо ҳоли маҳкам аз ини шумо мешавад дӯстон. инҷо кухня гуфтем як калидор мешавад. ин хона ҷо бошад санузел, ҳуҷҷатхона ҳам душевой, ростаки калидор. хоб дӯстони азиз, хонаҳоро ба навор гирифтем. Як бор дигар мерасонем ки хонаҳо қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, Ленский район, бозори давлати Зафар дӯстон, мактаби се. Ана ҳамин тараф назди ҳукумати ноҳия. Бинои 6 ошона хонаҳо қарор дорад дар 4 дар 6 ошона дӯстон. Якум хонае ки ба навор гирифтем сехонага дар 4 ошона 51 квадрат. Нархаш дӯстон 240 000 сомон, боз муомила дорад. падъабой кардагиам дӯстон. дуюм хонае ки дӯстон дар 6 ошона дидем, пентхаус 35 квадрат, нархаш 170 000 сомон, боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 988 33 44 50 ватсап ҳаст дӯстон. дар ана ҳамин номерҳо занг занед дӯстон, муроҷиат кунед. ҳатман барои хонаҳо маълумоти праро медиҳад дӯстон. ана офисашон дар сари роҳ, ана ҳамин бинои катлаван аст дӯстон. аз катлаванам метавонед ки ягон хонаи арзонтар ёбед дӯстон. хоб, худо нигаҳбонатон. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон. дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.